Салом, салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯзи видеои мо камтар косметика ва тампон барои, яъне, занҳо, барои хай истифодабарии занҳо. Бисёр бисёр савол мешавад дар бораи тампон. Ду намуд тампон ҳаст: чика ва шариковый тампон. Овардем, бисёр савол шуда буд, бисёр духтаро ҳамин чиза хоҳиш кардаги буданд, ки ҳама биёред. Мана, овардем. Ҳамин гуна шариковый 500 рубли, якта қутичаш ба 10 штук аст. Барои хай пурра маълумоту пурра номерои имо, Ватсап рӯи экран, духтаро. Хел намудакаш, хел қутичаш майдача. Инҳо ҳамаш мана, инҳо ҳамаш мана заводской пломба. Намин намуду сохташ, якта пачкаш ба, яъне, 10 дона ҳаст. 500 рубли. Доставка тамоми шаҳр ба ҳаст, яъне 3000 боло доставкаш бепул. Яъне косметикаю хаем хел чизако гиред, аз 3000 боло доставкаш, яъне, бепул равон карда мешавад. Мана намин намуду сохташ. Хай маълумоти пурра бо, яъне, Ватсап гуфта мешавад. Марҳамат кунед, касоне ки бо ҳамин чиз дар кор буд, бисёр хоҳиш кардаги будед, марҳамат, номерои имо, Ватсаби ман ба, яъне, занг занед, скриншот кара партоед, яъне шумо ба чиҳо лозим. Инҷа ба ҳаст шампунҳои барои мӯи сар, мӯҳои сари, яъне, мерехтагӣ ва мӯҳои сари беқувват ба анамин шампун беҳад. Шампунаш фоидааш наст. Рости гап, чӣ қадр вақт буд, яъне, ҳамин шампун набуд, мана овардем. 400 рубли. Барои мардҳо, занҳо, барои бачаҳои майдаям нағз. Анами кремои галаген корейский барои кожаи сафед кардан. Ва ҳаст тональный крем, тональный крем набор, ҳам крем қати, яъне, спонжаш, яъне губкаш. Анами наборанда ҳаст, яъне спонж. Нархаш 500 рубли, доставка тамоми шаҳр ба аст. Беҳтарин тональный крем аллакай ҳама медонад. Бисёри бисёри одамое ки хай канали ман бо обуна, медонанд, ама чиз мегиранд. Аллакай 90 фоизи занҳо ҳамин крема харидагиаманд, медонанд крем чӣ хел крем. Креми беҳтарин крем, рӯҳои хушрӯ, гладкий хушрӯ мекунад, доғҳои маҳкам мекунад, рӯҳои арақ намекунад. Яъне баъзе тональный молид рӯҳо арақ мекунад, ин ягон чи намекунад. Беҳтарин крем. Баъд анамин панҷотаги чашмба барои морщинаҳо, тагои чашмба кардан, маска, пенви аллой барои рӯҳои тоза кардан, помадачаҳо. Рости гап, хай пурра видео гирифтагӣ не, камкам ҳамин чизакое ки телефонам ба буд, мондаам. Бо рости ҳама косметикаҳо ҳаст. Мана шампуни мӯи сар, косметикае ки аз дигар видеоҳои пешина бинед, бисёриш ҳаст барои фурӯшанӣ. Инҷа ба ҳаст анами хел дезодорант, духтаро, баҳор ба беҳтарин дезодорант барои, яъне, бӯҳои таги каша нест мекунад, тамоман таги каша арақ намекунад, 100% гарантия. Ки барои он ки ина бисёр духтаро истифода мебарад. Ин чизи сахт, ина обба дошта, оби хунукба дошта, баъд истифода мебаред. Анами ҷанда, яъне, чизакое ки ҳаст, ҳамаш, яъне, наличии ба ҳаст. Доставка тамоми шаҳр ба ҳаст. Аз 3000 боло доставки мо, яъне, бепул равон карда мешавад. Аз 3000 боло фақат косметикаҳо, духтаро, аз 3000 боло доставка равон карда мешавад. Сару либос, яъне шарфу сатро не. Спрей барои нест кардани пашмои изофа. Мана равғани мӯрча, чӣ қадр вақт буд набуд, мана омад. Истеҳсоли Покистон, ҳалол, мана знакҳои ҳалолашка, яъне покистониҳо. 600 рубли спрейшама, яъне равғани мӯрчаям омдагӣ. Пастаҳо барои дандон сафедкунӣ, галаген, мана крем, собунҳо барои доғ, чанд намуд, яъне тушь, чанд намуд, хай мана морщина, барои морщина, барои хай рӯ, барои хай ҳама чи ҳаст. Иҳо тушҳои новинка, беҳад нағз. Ҳама чизакое, яъне ки косметикаи лозимитона ёфта метавонед бемалол. А видеоҳои пешина бо пурратар нигоҳ кунед, ҳамаш ҳаст барои, яъне чизҳои лозимитон ҳамаш ҳаст ҳамин видеоба. Чизе ки шумо ба маъқул, ҳамна скриншот кунед ва нишона кунед, ман партоед, бо ман нархша пурратар мегӯям барои шумо. Ҳамин буд имрӯза видеои мо. Боқӣ саломат бошед то видеоҳои оянда.